салом дӯстон ва мухлисони нашади ММА, мо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем. Барои дастгирии мо лайк гузошта дар комментарият дилхоҳ чиз нависед то дигарон низ тамошо кунанд ва мо бошем оғоз мекунем. дӯстони мо пойафзолҳои премиум ки аз кожаи тоза ва замши аълосифат дар Доғистон истеҳсол мешаванд пешниҳод мекунанд. моделҳои тобистона ва тирамҳои аллакай барои фармоиш дастрасанд. шумо метавонед ҳар гуна ранг ва ҳар гуна размер интихоб кунед. мо пойафзолро махсус барои шумо омода карда ба суроғаатон мефиристем. барои дидани ҳамаи моделҳо ва нархҳо ба ватсапи рӯи экран буда калимаи обуфро нависед. имрӯз муҳибшо Гулобовро яке аз муҳимтарин муҳорибаҳои фаъолияти варзишиаш интизор аст. ӯ дар рақобати асосии мусобиқаи Октагон 89 барои камарбанди қаҳрамонии вазни нимсабук бо намояндаи Қазоқистон Дониёр Онгар қуввоозмоӣ мекунад. ин муҳориба қаҳрамони нави дивизионро муайян хоҳад кард. ҳарду мубориз бо натиҷаҳои хуб ба ин рақобат расиданд ва танҳо яке аз онҳо соҳиби камарбанд мешавад. прямои эфири муҳорибаро аз телеграм-канали мо ёфта метавонед ки силкашро дар комментария гузоштаем. якҷоя муҳибшо Гулобовро дастгирӣ мекунем. дирӯз пеш аз мусобиқаи UFC Fight Night 282 Магомед Анкалаев бо Богдан Гусков аз маросими расмии вазнкашӣ бо муваффақият гузоштанд. баъд аз вазнкашии онҳо дар маросими рӯбарӯ бо ҳам вохӯрданд. дар ин лаҳза диққати бисёриҳоро як ҳолат ҷалб кард. Богдан Гусков ҳангоми рӯбарӯ шудан ба чашмони Магомед Анкалаев нигоҳ накард. ҳарду мубориз вазни 1 хела 93.18 кило нишон доданд ва барои рақобати асосӣ шом омодаанд. ёдовар мешавем ки муҳорибаи Магомед Анкалаев ва Богдан Гусков имрӯз дар рақобати асосии мусобиқаи UFC Fight Night 282 дар шаҳри Абу Даби баргузор мешавад. Колби Коминтон назари худро дар бораи муҳорибаи Ислом Махачев ва Иэн Мачадо Гарри баён кард. ба гуфтаи Ковингтон, Ислом Махачев дар ин рақобат бартари калон дорад ва ӯ бовар надорад ки Иэн Гарри тавонад қаҳрамони UFC-ро мағлуб кунад. Колби гуфт: ман пирӯзии Ислом Махачевро интихоб мекунам. ба фикрам Ислом аз аввал то охир муҳорибаро зери назорати худ мегирад ва ба Гарри ҳеҷ имконият намедиҳад. ёдовар мешавем ки қаблан худи Иэн Гарри гуфта буд ки мехоҳад дар раунди чаҳорум Ислом Махачевро пеш аз муҳлат мағлуб кунад ва ҳатто аллакай дар бораи ҳимояи аввали камарбандаш фикр мекунад. муҳорибаи Ислом Махачев ва Иэн Мачадо Гарри рӯзи 15 август дар мусобиқаи UFC 330 дар шаҳри Филаделфия баргузор мешавад. Дирӯз Нурулло Алиев маросими расмии вазнкаширо бо муваффақият паси сар кард ва бори аввал пеш аз муҳориба бо рақибаш Майк Дэвис рӯбарӯ шуд. ҳарду чанговар, ором ва бовари ба назар мерасиданд. акнун тамоми диққат ба муҳорибаи имрӯза равона шудааст. ёдовар мешавем ки имрӯз Нурулло Алиев дар мусобиқаи UFC Abu Dhabi бар зидди Майк Дэвис ба Октагон мебарояд. мусобиқа соати 16:00 бо вақти Москва ва 18:00 бо вақти Тоҷикистон оғоз мешавад. прямои эфири муҳорибаро метавонед аз телеграм-канали мо тамошо кунед ки силкашро дар комментария гузоштаем. даромада худи ҳозир обуна шавед то тамошои ин рақобати деринтизорро аз даст надиҳед. мо бошем дар ҳамин ҷо бо шумо хайрхуш мекунем то видеоҳои баъдӣ шоду пирҳоз мемонед.